мо аҳли эҷоди телевизиони Баҳористон тасмим гирифтем, ки меравем ба истироҳатгоҳи Орзуи ноҳияи Варзоб то дидан намоем, ки хонандагони ноҳияи Фирдавсӣ таътили тобистонаи худро чӣ гуна сипарӣ карда истоданд. Пас моро ҳамроҳ бошед. истироҳатгоҳҳо бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид дар давраи таътили тобистона барои беҳдошти саломатӣ ва барқарорсозии ҷисмониву равонии кӯдакон, инчунин мусоидат намудан дар инкишофи зеҳниву ақлонӣ, баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ, тарбияи фарҳангиву маърифатӣ ва варзишии кӯдакону наврасон ташкил карда шудааст. қайд кардан ба маврид аст, ки дар истироҳатгоҳи тобистонаи берун аз шаҳрии Орзу 8 даста буда, дар ҳар як даста 20-25 нафар хонанда мебошад, ки ҳамагӣ 200 нафарро ташкил мекунад. ҳангоми даромадан ба истироҳатгоҳ мо кӯдаконро машғули бозӣ дидем, ки мувофиқи реҷаи истироҳатгоҳ пас аз наҳорӣ онҳо ба бозиҳои даставӣ машғул буданд. дӯстони азиз, баъд аз наҳорӣ ин машғулияти dastavӣ мебошад, ки дар як гурӯҳ, яъне анамин бозӣ баъд 5 нафарӣ, 5 нафар аз як тараф ва 5 нафар дигар аз дигар тараф истода бо ёрии анамин 2 ангушт фақат бояд анамин убурро ба поён оранд. ҳоло бошад ман ҳам мехоҳам бо онҳо як маротибаи дигар ин бозиро анҷом диҳам. дӯстони азиз, ин ҳозир мо ангуштҳоро рӯи қубур мондаем ва баъд қубурро оҳиста ба поён фарорем. қубур ба ҳар тараф меравад. мо аз уҳдаи ин бозӣ ҳам баромадем. ҳамин тавр ҳар як гурӯҳ бо анамин бозӣ машғул ҳастанд ва баъд аз чанде мувофиқи реҷаи корӣ, яъне соати 10 озмуни рассомон анамин ҳама хонандагонро интизор аст. бозӣ яке аз намудҳои асосии фаъолияти ҷисмию зеҳнӣ, ки дар инкишофи ҳамаҷонибаи фардии бачаҳо муҳим аст, нақш мебозад. дар бозӣ талаби ба олами атроф таъсир расонидани кӯдак зоҳир гардида, сифатҳои фикрӣ, ахлоқӣ ва иродавияш ташаккул меёбанд. амалҳои бозӣ дар кӯдакон дар натиҷаи тақлиди онҳо ба рафторҳои калонсолон ҳангоми муошират ба амал меояд. дар бозиҳои дастаҷамъи коллективи бачаҳо ба вуҷуд омада, сифатҳои дӯстӣ ва ҳамкории онҳо инкишоф меёбад. ҳамарӯза машғулиятҳо дар дохили dastavӣ ва байни dastavӣ гузаронида мешавад ва ин субҳе ки имрӯз шумо дида истодаед дар гурӯҳи 4, яъне ки гурӯҳи шукрона машғулиятҳои қубур истифода бурда шуда истодааст.
ва мақсад аз баргузории машғулият муттаҳид гардидани гурӯҳ. дар ин ҷо мо мебинем ки як қубури оддӣ ҳаст ва як шумораи истироҳаткунандагон аз ин су ва як шумораи истироҳаткунандагон аз ин су. инҳо бояд ки бо худ як нафар роҳбар интихоб кунанд ва бо ҳамун роҳбари худро гӯш кунанд ва ҳамин қубуре ки болои ангуштони инҳо истодааст бояд ки сиҳату саломат бурда ба манзил расонанд. бозии дигаре ки диққати моро ба худ ҷалб кард ин камарбанди сиёҳ ва камарбанди сафед буд. дар ин бозӣ духтарон ё писарон ҷамъ омада як нафар дар курсӣ нишаста камарбандро дар гарданаш мебанданд ва агар камарбанд сафед бошад ҳамаи иштирокчиёни бозӣ дар бораи хубию некукории ӯ ҳарф мезананд. мутаассифона имрӯз рӯзи камарбанди сиёҳ буд ки духтаракон аз рафторҳои бади якдигарашон мегуфтанд. меҳронаи хурдсол аз ҳарфҳои духтаракон каме ҳам бошад ғамгин шуд. дӯстони азиз, ҳарчанд ки дар гардани Робия гарданбанди сиёҳ буд, вале ягон рафтори бади ӯ мушоҳида нашуд ва ҳар яки онҳо рафтори неки ӯро гуфтанд ва ҳам гуфтанд ки агар дар гарданаш гарданбанди сафед мебуд, мо хеле гапҳои зиёде дар бораи хубӣ ва рафтори неки ӯ мегуфтем. ҳоло бошад гарданбанди ӯро кушода ва ба вай як савол медиҳем. Робия, онҳо ягон хислати бади шуморо нагуфтанд. оё худи шумо мегӯяд ягон хислати бад доред ё на? Шояд онҳо надонанд. шояд ман хислатҳое дорам ва иҳо намедонанд. шояд иҳо аз ман хафа нашуданд. аз ан ҳамин духтарҳое ки хислатҳои бади шуморо наёфтанд, шумо ягон аз нафари онҳо хислати бадашонро медонед ё ин ки на? дар истироҳатгоҳ як духтаро як дастаем. ба мисли гуле ҳастем ки дар боғча бисёрем дар як сабад. ман инҳоро духтарое ки аз ман хурд аст хоҳар мегӯям, духтарое ки аз ман калон аст апа. ман то ҳол аз ягонтая инҳо гапи бад нафаҳмидам ва фаҳмиданиам нестам. дар ин ҷо тӯли чанд рӯз даст меистед? тӯли 7 рӯз. аз ан ҳамин истироҳатгоҳ ба худ чӣ гирифтед? ман аз истироҳатгоҳ хеле хотираҳои бисёр гирифтам. дар хеле бозиҳо ёд гирифтам, хеле дугонаҳои хуб пайдо кардам. баъд аз ин ҷо пазмони онҳо мешавед? бале. хеле хуб, ташаккури зиёд. شهری عزیزی دلبرم مهرت شده است بالو پرم شهری عزیزی دلبرم مهرت شده است بالو پرم آزاد شد پرندگان اندر فضایت میپرم اندر فضایت میپرم آزاد چون پرندگان اندر فضایت میپرم اندر فضایت میپرم هر سو پیدم مانندی باغ کس را نمایی خوش دماغ هر سو پیدم مانندی باغ کس را نمایی خوش دماغ bayrak vahdat bar saram bodo hamesha soyabon bodo hamesha soyabon bayrak vahdat bar saram bodo hamesha soyabon bodo hamesha soyabon баробари бозиҳои гуногун тозагӣ ки зери ин истилоҳ мафҳумҳои покӣ, муҳити тоза аз ифлосиҳо, покии ашёҳои рӯзгор, кӯдакон ва сару либоси онҳо, риоя намудани гигиенаи шахсӣ аввалин дараҷа мебошад ва ин ҷо мо пурсон шудем ки саломатии кӯдаконро кӣ назорат мекунад? мо аз санаи 14 июни соли равон дар истироҳатгоҳи тобистонаи берун аз шаҳрии Орзу қарор дорем. ба мо маводҳои дорвории лозима барои ёрии аввалияи тиббӣ дастрас намуданд, ба мо дастрас мебошад.
ва мо ҳамеша тайёр ҳастем ба кӯмаки аввалияи ёрии тиббӣ. мо ҳамарӯза ҳар пагоҳӣ ҳолати санитарии гигиении дастаҳо ва ошхонаро баҳогузорӣ менамоем. То имрӯз касе ба бемории ҷиддӣ гирифтор нашудааст ва ҳамаи истироҳаткунандагон дар таҳти назорат мебошанд. дар баробари бозиҳои кӯдакона боз симхонаи компютерӣ мебошад, ки дар ин ҷо кӯдакон мувофиқи реҷаи дарсӣ ҳар даста 1 соат омада дарс мехонданд. бо барномаҳои гуногуни компютерӣ ошно шуда маълумотҳои бештарро ба худ мегирифтанд. мегуфтед ки айни замон бо анамин хонандагон чӣ гуна машғулият гузаронда истода будед? айни замон бо таълимгирандагони истироҳатгоҳи орзу мо дар бораи таҷҳизотҳои даруни блок системавӣ, яъне кадом таҷҳизотҳо дорад, ҳар як таҷҳизот дар худ яъне фаъолияти худаш дорад, яъне кадом таҷҳизот чӣ фаъолият дорад, яъне чӣ хел насб мешавад дар плата, чӣ хел пайвастшавӣ, яъне дуруни блок системавӣ, кадом таҷҳизот дорад, чӣ хел пайваст мешавад, чӣ хел фаъолият мекунад. Дар бораи ҳамин дарса гузарондем. чӣ тавре ки медонем тӯли як ҳафта мешавад ки хонандагон дар истироҳатгоҳ ҳастанд. То анамин вақт чӣ қадар онҳо аз худ карданд ва ҳамаи онҳо фаъоланд ё баъзе онҳо ҳаст ки баъзеашон масалан ба ҳамин касб завқ доранд, ба ҳамин фан ва баъзе онҳо не? дар тӯли ҳамин як ҳафта баъзе талабагон таълимгирандагон яъне шавқи бисёр доранд барои ҳамин компютер аз худ кардан. умуман асосӣ барои ҳамин ёд гирифтани ҳамин яъне технически мегӯем ба компютер завқи бисёр доранд. ҳастаи баъзе таълимгирандагоне ки мақсад ки завқ надоранд барои компютер, яъне ба дигар корҳо машғуланд. мо дорем яъне бо маҳфили дастони моҳир дар онҷа машғул ҳастанд, кор мекунанд. баъзеашон барои бозиҳои дигар машғул мешаванд. муҳаммад мегуфтед ки бо кадом барнома шумо кор карда истодаед? ман бо барномаи Paint кор карда истодаам. шумо дар синфи чандум мехонед? ман имсол ба синфи шашум гузаштам. мегуфтед ки пеш аз анамин истироҳатгоҳ омадан шумо метавонистед бо ин барнома кор карда ва кор мекардед ё маҳз дар ҳамин ҷо омӯхтед? не, ман бо ин барнома ман кор карда метавонистам. дар анамин фани асосҳои технология шумо боз кадом навоварӣ, яъне боз чиро омӯхтед? ман дар ин ҷо дар бораи дохили даруни блок системавӣ омӯхтам. вазифаҳои хеле зиёдро анҷом медиҳад, масалан хотираи доимӣ, хотираи фаврӣ, хотираи доимӣ. масалан мо ягон чизро нависонда онро сохранит мекунем ва мо баъд аз 1 сол боз биёем, он дар ин ҷо меистад. дар симхонаи дигар озмуни расмҳо гузашта истодааст, ки рӯзи гузашта хонандагони ҳар як даста байни худ рақобат намуда беҳтаринҳо ҷудо шуданд. ҳоло бошад аз ҳар як даста як нафар интихоб гардида боз расмҳои зебоеро тасвир намуда истодаанд, ки аз байни онҳо расми беҳтаринро ҷудо менамоянд. чӣ қадар вақт аст ки шумо намхел ба расмкашӣ машғул мешавед? аз хурди расмкаширо дӯст медоштам ва то ҳол онро идома медиҳам. дар озмунҳое ки дар мактаб мешаванд дар онҳо иштирок кардаед? албатта сазовори ҷои дуюм гаштам. расми тасвирнамудаатон дар кадом мавзӯъ буд? дар мавзӯи 23 феврал. яъне рӯзи артиши миллӣ? бале. дар оянда боз расмҳои дигарро равон карда сазовори ҷойҳои намоён гардам. хеле хуб, ба шумо дар оянда барор мехоҳем. раҳмат. дӯстони азиз, ин расми тасвирнамудаи Омина мебошад ва бояд аз Омина пурсон мешавем ки ӯ табиати куҷоро тасвир кардааст.
امینه میگفتید که این کدام طبیعت است؟ این طبیعت استراحتگاه لاگر آرزو باشد. خیلی خوب است و شما در اینجا که استراحت کرده ایستادید انا همین استراحتگاه رو به خوبی تصویر نمودید، همین طور؟ بله. از این برمیاد که شما زیادتر به همین طبیعت دیارمون نگاه کرده تصویر میکنید یا اینکه بعضی وقتها از تخیلات خود نیز استفاده برده رسم‌ها رو تصویر میکنید؟ از طبیعت نگریسته رسم‌ها را تصویر میکنم. امینه میگفتید که بغیر از همین طبیعت زیبای دیارمون باز در کدام موضوعها شما رسم‌ها رو تصویر نمودید؟ در موضوعهای درس در همه حالت‌ها به کدام حالتی باشد به من پسند آید همون منظره رو من تصویر میکنم. در تاریخ فرهنگ ملی که ورزش جزئی از آن محسوب می‌یابد، آبوتاب دادن بدن و مهمتر از همه تحریک فکر و اندیشه هدف اساسی دانسته می‌شود. از اینجاست که ورزش دادن تفکر و ذهن در برابر تمرین بدن از اصل‌های فرهنگ ورزشی پذیرفته می‌شود. ورزش دادن تفکر و ذهن با واسطه بازی شاهمات که معمول‌ترین بازی‌های ورزشی عقلانی یا ذهنی است، در تمدن آریایی موقع اولین درجه دارد. ما به استراحتگاهی بیرون از شهری لاگری آرزو آمده استراحت میکنیم. در اینجا مسابقه ها انجام داده می شود. یکی از مسابقه ها نامش قبور است و قبور را گرفته در طور 2 انگشت مانده به سطح زمین می فراریم. ما باز یک بازی شوق‌آوری دیگر داریم، باز ششکه بازی و شахمات بازی است. در برابر خوانندگان مؤسسه‌های ناحیه فردوسی در استراحتگاه 20 نفر تعلیم گیرندگان مکتب اینترنتی رقم 1 نیز استراحت می‌نمایند که از آنها 3 نفرشان در آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانایی کتاب است اشتراک نمودند. حالا معلوم نشده است که آنها از دور ناحیوی گذشتند یا نه. به هر حال خواستیم با آنها صحبتی داشته باشیم. تماشابینان عزیز، این 3 خواننده که در نزد ما می‌بینید آنها تعلیم گیرندگان مکتب اینترنتی رقم 1 بوده در آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانایی کتاب است اشتراک نمودند و باید با آنها هم صحبت می‌شویم. خود را به تماشابینان معرفی می‌کردید. من خواننده سیمسه از جربو فایدر میباشم. میگفتید که در آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانایی کتاب است بار اول اشتراک میکنید؟ بله، بار اول اشتراک کردم. وقتی که به صحنه برآمدم در دلم هراس بود. بعد وقتی که سخنرانی کردم ترس از دلم گم شد. خیلی خوب و میخواستم بدونم که در انمین آزمون چقدر شعر و حکایه ها رو پیشنهاد نموده؟ من در این آزمون 230 تا شعر، 173 تا حکایه پیشکشی تماشابینان کردم. هر یک انمان رو از خود کرده؟ بله. میتوانید یک قصه یا شعر رو برایمون بگویید؟ بله، شعر از استاد محمد غایب که در وصف پیشوای ملت است. مرحمت. هر سال سراغ ما بیاید، بر ما در مهر خود کشاید. یک سال به شادی بگذرد روز، هستید به هر یتیم دلسوز. احساس یتیمی را نسازیم، سرپس دهیم و سرفرازیم. کی گفت که ما پدر نداریم، کی گفت که ما سپر نداریم. داریم پدر که پیشوا است، در هر قدم به فکری ما است. امداد کند همیشه بر ما، او را بکنیم تاج سر ما. هر آنچه ضرور هست داریم، فرزندی با ناموسی دیاریم. با رنج حیات در نبردیم، خانیم بزرگی دور گردیم. احساس یتیمی را نسازیم، سرپس دهیم و سرفرازیم. خیلی خوب، نوبت به شما. یعنی نام شما؟ نه، من شمسیدین. شمسیدین، شما هم به فکرم در صنف سیوم میخوانید؟ بله. شما در برابر حیدر چقدر شعر و حکایه ها رو با آزمون پیشنهاد کردید؟ من زیاده از 108 حکایه و 149 شعر از بر نموده. وقتی که به صحنه برآمدید پیش داوران در هیجان داده نشدید؟
дар ҳаяҷон шудам, вале доварон пурсидан суол аз ман ҷавоб додам. Тарс аз дилам гум шуд. шумо низ метавонед ҳикояе ё шеъреро бароямон қироат кунед? бале. марҳамат. шеър аз устод Юсуфҷон Аҳмадзода. буд набуд санҷо буд, дар мулки панҷо буд, эрка буду гул буд, нозу нузаш мул буд, ҳарчи диҳӣ не мегуфт, гар на диҳӣ те мегуфт, рӯзе очаш ош пухт, оши шулам ош пухт, санҷо би мо ноз кард, нахурду арроз кард, ошаки ту шур гуфт, худат бару хур гуфт, ногоҳ омад як боша, рабуд табақи оша, санҷоб гуфт чӣ гап шуд, очаш гуфт аҷаб шуд. ки ба шумо кӯмак кард ки дар анамин озмун тайёрӣ бинед? ба ман Хайруллоева Гулнора бисёр дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ иштирок намоям кӯмак кард. яъне омӯзгори шумо мебошад, ҳамин тавр? хеле хуб, акнун мегузарем ба шумо. худро ба тамошобинон муаррифӣ кунед. ман хонандаи синфи сеҳат Турдиев Абубакр мебошам. метавонед аввалан 3 зарбулмасале ки аз худ кардаед ба мо бигӯед? давидан гусолат то гаҳтон, моҳ беайб намешавад, ба танбал кор фармо панд шунав. хеле хуб Абубакр, тезгӯя кам пешниҳод кардаед? бале. кадин гӯед якташро? сату сафедор, сат себу анор, сату сафедор, сат себу анор. Абубакр, метавонед шумо ҳам як шеъреро бароямон қироат бале. кунед? ман мехоҳам аз Жура Ҳошимӣ шеър якто шеър қироат кунам. аз хандаи рухсорат гулханда бар рухсор аст, аз меҳри шарарборат моро дили саршор аст. ای کشوری تاجیکان تو مادری دلبندی، چون جان و جیگر با هم ما را تو بپیوندی، ما گردی تو میگردیم با هم ردم میبندیم، از فیض تو میبالیم از بخت تو میخندیم، از جمله جهان آید بر جشن سعید تو، پیروز و مبارک باد طالع سفید تو. ба ҳар як шумо барор мехоҳам ва мехоҳам ки дар оянда албатта аз даврҳои дигар гузаред. تشکر. соат ҳам аллакай як шуд, яъне вақти хӯроки нисфи рӯзӣ. ҳар даста ба худ ном дошта сардори даста аз онҳо шиорро пурсон мешаваду бо овози баланд бо шиори худ ба назди ошхона меоянд. дар лагери истироҳатгоҳи орзу 4 маротиба хӯроки гарм омода мекунем. хӯроки саҳрирӯзӣ ширбиринҷ, нон, чой, маска омода мекунем. нисфирӯзӣ хӯроки якум луби шурбо, наск шурбо мисол тайёр мекунем. обед дуюмда гречка палав бо гӯшт, компот, нон. хӯроки чош кулчаҳои ширин ва чой омода мекунем. баъди хӯроки нисфирӯзӣ ҳар даста ба утоқи хоби худ мераванд ва мувофиқи реҷа аз соати 2 то 4 онҳо истироҳат менамоянд. баъди соати 4 онҳо ба китобхонӣ машғул мешаванд ё метавонанд телевизор тамошо кунанд.
дар баробари бозиҳои гуногун, машғулиятҳои даставӣ, пайдо кардани дӯстони зиёд ва ҳамзамон озмунҳои зиёд ба монанди расмкашӣ, шоҳмот, озмуни беҳтарин суруд, инҷо истироҳатгирандагон аз боду ҳавои тоза ва табиати зебои диёрамон лаззат мебаранд. инҷо барномаи навбатӣ дар вақти таътил ба анҷом мерасад, вале боз ҳам рӯзҳои хубу хотирмон ва бозиҳои шавқовар ин дусту яконро интизор аст.